Сандуқчаи Зулбиё, силсилафилми тасвирӣ, филми якум. Салом, бачаҳои азиз! Салом! Шумо дидед, ки дар кайҳони беканор офтобе ҳаст. Дар атрофи офтоб нӯҳ сайёра давр мезананд. Дар миёни сайёраҳо замини мо бо ранги сабз намудор аст. Дар замин мамлакатҳои зиёданд, қариб 200 то. Тоҷикистони офтобрӯи мо низ дар ҳамин сайёра ҷойгир шудааст. Дар маркази Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, пойтахти тоҷикони дунё, гул-гул мешукуфад. Дар ин шаҳри ҳамешабаҳор бачаҳои зираку доно Бежану Манижа зиндагӣ мекунанд. Онҳо ҳамсоли шумоянд ва дар ин филм саргузашти онҳо баён карда мешавад. Шумо ҳам дар канор намонед, ҳамроҳи Бежану Манижа ба сайёҳат равед. Мамлакатҳою шаҳрҳо, қитъаҳою баҳрҳо, олами ҷонварону паррандаҳоро тамошо кунед. Ба чистону муаммоҳо ҷавоб пайдо карда, шеъру суруд хонда, шодию бозӣ кунед. Ба Бежану Манижа паррандаи афсонавии доно Симурғ ба сагчаашон вафодор ҳамеша ҳамроҳанд. Ба шумо, тамошобинони азиз, сайёҳати хубу хуш орзумандам. Бо Бежану Манижа, Симурғи бо андеша, ба шаҳру кӯҳу беша сайр мекунем ҳамеша. Бо Бежану Манижа, Симурғи бо андеша, ба шаҳру кӯҳу беша сайр мекунем ҳамеша. Тамошо мекунем мо сандуқчаи Зулбиё, тамошо мекунем мо сандуқчаи Зулбиё. Ҳар гаҳ ки доно шавем, вориси сино шавем, чун Айнию Сомонӣ машҳури дунё шавем, машҳури дунё шавем. Ҳар гаҳ ки доно шавем, вориси сино шавем, чун Айнию Сомонӣ машҳури дунё шавем, машҳури дунё шавем. Тамошо мекунем мо сандуқчаи Зулбиё, тамошо мекунем мо сандуқчаи Зулбиё, тамошо мекунем мо сандуқчаи Зулбиё, тамошо мекунем мо сандуқчаи Зулбиё. Симурғ, кайҳон чӣ қадар бузург аст! Кайҳон ҳадду канор надорад, Манижа. Вай беохир аст. Ана сайёраҳоро тамошо кунед. Ҳо, дар он ҷо сайёраи Зуҳро, ана инаш Зуҳал ном дорад, ана вай Миррих аст. Ана, ана вай офтобак! Офтобакро ман шинохтам. Ваф, ваф! Офарин, вафодор! Вай офтобаки хандонрӯ аст. Сайёраҳо дар атрофи офтоб давр мезананд. Дар осмон чанд сайёра ҳаст? Дар осмон нӯҳ сайёра ҳаст. Симурғ, ин доираи сабз чӣ бошад? Нашинохтӣ? Ман шинохтам, ин замин аст. Мо навакак аз ҳамон ҷо ба кайҳон парвоз кардем. Ҳамин хел хурдакак менамояд. Аз дур ҳама чиз хурд менамояд, наздиктар рафем, калон мешавад. Акнун мо ба замин наздик мешавем, тайёр бошед. Симурғ, ин рангҳо чистанд? Сурх, зард, кабуд, бунафш, сабз. Инҳо давлатҳоянд. Ранги зард давлати Чин аст, ранги сурх давлати Русия аст, ранги кабуд давлати Фаронса. Ҳар давлат ранги махсус дорад. Тоҷикистони мо дар куҷост? Наздиктар ки рафтем, худатон мешиносед. Тоҷикистони мо. Шинохтам, ман шинохтам. Ман ҳам шинохтам. Ин Тоҷикистон аст. Тоҷикистони мо аз кайҳон мисли оҳуи давида истода менамудааст. Офарин, дӯстрӯякони донои ман, Тоҷикистонро шинохтед. Мо Тоҷикистонро аз осмон тамошо кардан мехоҳем. Ин тавр бошад, тайёр шавед, пасттар мепарем, атрофи заминро боз як маротиба давр мезанем. Ана ин қитъаи Австралия мебошад. Австралия манзараҳои нотакрору набототу парранда ва ҳайвоноти зиёд дорад. Ин қитъаи Антарктида аст, қитъаи хунуктарини рӯи замин. Дар ин ҷо одам зиндагӣ намекунад. Антарктида макони тюлену хирси сафед ва пингвинҳо мебошад. Акнун қитъаи Амрикоро тамошо мекунем. Амрико аз ду қитъа иборат аст: Амрикои Шимолӣ ва Амрикои Ҷанубӣ. Бубинед, дарёҳои Амрико чӣ қадар пурмоҳиянд. Дар дашту ҷангалҳои Амрико маймунҳои гуногуншакл, юзу паланг, лоси чамбаршох, уқобҳои баландпарвоз, хирси ҷангалӣ, барзагови бизон ва гургҳо бешуморанд. Бубинед, ин лаҳза мо дар фазои қитъаи Африқо парвоз дорем. Африқо қитъаи басо гарм аст, биёбонаш бузург аст, ҷангалҳои сабзу беканор дорад. Акнун навбати тамошои Аврупо расид. Дар дашти сабзу хуррам оҳучаҳо мечаранд. Ду силовзин онҳоро назора мекунанд. Бубинед, хирси малла бошад, ба тарафи тамошобинон даст меафшонад. Мо ба Осиё расидем. Тоҷикистони мо дар қитъаи Осиё ҷой гирифтааст. Дар ин қитъа маймунҳо, намудҳои гуногуни мор, уқоби баландпарвоз, хирсаки зебои панда зиндагӣ мекунанд. Ана, боз ба сарҳадди Тоҷикистон расидем. Оре, мо боз ба сарҳадди Тоҷикистон расидем. Зебоиро бубинед, кӯҳҳои сарсафед, ин роҳҳои росту мунфаршу ҳамвор, дараҳои сабзу хуррам ва дашту саҳроҳои шодобро бубинед. Боғу майдонҳои сарсабзро кӣ дорад? Душанбе, Хуҷанд, Хоруғ, Кӯлоб, Қурғонтеппаву Истарафшан, Исфараву Ҳисор шаҳрҳои бостонии Тоҷикистони моянд. Онҳоро тамошо кунед, ифтихор намоед. Мо ба канори Душанбе, пойтахти Тоҷикистон расидем. Фуруд меоем. Симурғ, дар дунё аз ҳама зур ту будаӣ. Чӣ хел? Мо ба киштӣ савор шуда ба кайҳон баромадем. Ту бошӣ, бе киштӣ парвоз кардӣ. Боз моро гирифта оламро тамошо додӣ. Мо аз кайҳон Тоҷикистонро тамошо кардем. Симурғ дар олам аз ҳама зӯр аст. Дар олам аз ҳама зӯр ман нестам. Аз ман ҳам зӯртар ҳаст. Аз ту ҳам зӯртар ҳаст? Бале, ҳаст. Вай кист? Бовар намекунам. Лекин ман бовар мекунам. Аз ман ҳам зӯртар ҳаст. Охир вай кист? Зудтар бигӯ, Симурғ. Ширинакони ман, ба ин савол ман пагоҳ ҷавоб медиҳам. Барои чӣ, Симурғ? Мо ҳозир донистан мехоҳем. Барои он ки ин саволи душвор аст. Боз имрӯз мо хеле чизро ёд гирифтем, дидему шунидем. Мо дуру дароз саёҳат ҳам кардем. Шумо хаста шудед. Не, Симурғ, бо ту мо хаста намешавем. Агар хаста нашуда бошед, рафта ба саволи ман ҷавоб пайдо кунед. Ҷӯянда ёбанда аст, гуфтам. Пагоҳ боз во мехӯрем. Шумо розӣ? Мо розӣ, Симурғ. Акнун Мо хайру хуш мекунем, бачаҳои азиз. Хайр, то боздид. Хайр, хайр, Симурғи доно, хуш бош. Боз.